мекунам. Давлат дурӯғ мега. Ай 90,000 одам зиёд касал шудагиянд дар Хубей. Ва дар тамоми хитои индивид. Бардор омада, салом алайкум. Бо гап мезанем дар бораи вируси китайский. Чӣ хабари нави ҳастад? То моменти сиёмкаи мара бародаро ман дар шумо мерасонам. И гапоро ман барои чӣ гуфтастам ки ҳар лаҳза бародаро информатсия тағйир меёбад. Яъне ки то чанде ки рафтестай ябора даҳшатноктар шудестай. ва бардоро пешаи видеоро давом додан, чун ҳар вақта як кӯтоҳ реклама. Касе ки варзиша хуб мефаҳма метавона угадад кунад кадом ҷанговар бузингар дар муҳорибаи дар пеш истодаш метавона дар бурдиу сум кор кунад. Ссилка дар комментария закрепит карда. ҳозир бародаро дар видео тамошо мекунед хабарои нава ва як чанд видеонаворо оиди ҳамин вирус. Ва ҳамчунин тамошо мекунем видеонавори бародари тоҷики моро ки дар ҳамин давлат ҳастай студент ва ҳамаша одам худаш нақл мекунад, одаме ки дар ҳамон территория ҳаст. Ва дар ин навор боша бародаро шумо мебинед яке аз больницаҳои шаҳри Ухан. ана ки шумо бародаро тасаввур кунед ки чӣ гуна больница талпаю дар официальни хабар чӣ гуна хабар метавонанд ки гӯё ки ҳамин қадар боша одамо. Оё шуморо боварӣ меяд ба числаи пастрадавшиҳои официальне ки гӯё касалаш чанд қадарае, мурдаш чанд қадар? Ман фикр мекунам ки не. Иҷа гаразда бисёрае. Ҳозир шумо дар давоми видео ҳам числаи официалниша то моменти сиёмкаи видеоро мефаҳмед мебинед ва ҳам гапҳои одамое ки дар ҳамон ҷо ҳастанд ва ҳатто як духтури ҳамон ҷо худшам нақл мекунад ки таги 100,000 де. ҳозир ҳамаша мебинем бародаро. Ин видеоро як бародари мо ки дар Хитой ҳастай ҳамон мадарои кард дар Инстаграмом. Ман намедонам ки ин маълумот то кадом андоза ростай. Не ки бародар мега ман худам дар Хитоем, бо агар бо дар кор бошам маълумото ҳамихе роӣ мекунам та. Ва дар ин маълумот чӣ гуфта мешавад? Ман дар больницаи Ухан кор мекунам. Давлат дурӯғ мега. Ай 90,000 одам зиёд касал шудагиянд дар Хубей. Ва дар тамоми хитои индивидуалная база як 14 дар бар мегирад. Ин маънои ура дорад ки як одам метавонад 14 одами дигарро заразид кунад. Вирус мутировать кардааст ва хеле зуд паҳн шудааст. Ва ин кадрое ки ба мисли кинои апокалипсис бисёри одаморо уже дар дилшон тарс ворид кардагиянд ки даҳҳо провинсияро дар карантин маҳкам кардагиянд. Албатта ки хабарои ҳаррӯза дар дили одамо оромӣ ябора одаморо дар дилшон тарс ворид мекунад. Не ки хабар дар ин бора донистан хуб всё равно, барое ки как никак угрозаи вар вирус паҳн шудааст ба тамоми ҷаҳон. чӣ хеле ки мо гуфтем ҳар як новостиҳое ки дар ҳамин бора шудааст бародаро шумо хабари официалниша баланд ва баландтар шунавидистин ки рӯзи видео якум ба ёд биёрен чанд та буд анавози сеюм видеои уже ба хабарои официални ки бисёриҳо мегӯянд хабари официалниаш нодурустай. Айда бисёр мурдагия, но всё-таки мо официалниша мегӯем ки официална чӣ мегӯянд. Яъне ки видеои пешина 40 кас буд, ҳозир 80 боло шудагия одамое ки мурданд ҳамин беморӣ ва одамое ки заразид шудагиянд. Дар видеои пешина 1000 боло гуфтагӣ буданд ва дар ҳамҷо гуфтагӣ буд ки Америка мега ки Хитой дурӯғ мега 3-4 ҳазораи одамои касалшудагӣ. Ана як рӯз ай байн гузашт худшон тасдиқ кардастанд ки одамои касалшудагӣ 3000 тақрибан. Ва бардорам хабарае ки дар шаҳри Ухан 140 одами дигар ҳозир заложники ҳамин касалшудагиянд, яъне ки о дар изоляция шудагиянд. ҳозир хеле вақти мушкилай барои нобуд кардани эпидемия. Мо бояд хеле ҷиддӣ бошем нисбати ҳамаи одамо, асобина бо қишлоқҳо ва ҳар як одамда. Албатта ки аллакай шумо медонед ки гарчанде ки карантинаи дари кишвар не ки бо вирус тонист ки бигзара дар болои ҳамин қадар сахтгирӣ ва ҳоло бошад ин ҳамин кишваррода вирус гаштааст. Япония, Малайзия, Южный Корея, Франсия, Амрико, Австрия, Таиланд ва Вьетнам. Ва бардора дар Россия подозрение ки ҳамин одамо мумкинае ки касали гирифтори ҳамин касал бошанд. Дар видеои пешина 3 кас буд, баъд оста шидак ҳамин хел 7 кас. ҳозир бародаро 100 одам ховае ки аз Хитой баргаштагиянд. ҳар якро мо сари вақт ёфтем ва аз дигарро дур кардем. Дар махсус палатаҳо ҷойгирану полностью мо обследование гузарондем, не ки дар ягонташ вирус тасдиқ шудагӣ нест. ва бародаро тамоми вирусологои тамоми ҷаҳон дар ин бора кор кардастанд. аллакай медикои Хитой тасдиқ карданд ки инкубатсиони периодиш 2 ҳафта метавонад ки бикаша. яъне ки дар видеои пешина
ма гуфтам агар ба ёди касе боша, ма гуфтам ки яъне ки сканерҳо кор намекунанд барои чӣ хотире ки мисол бигирем агар гриппа инкубатсиони периодаш 1-2 рӯз боша, яъне ки баъде ки вирус ба бадани одам ворид мешавад 1-2 рӯз пас маълум мешавад. А инкубатсиони периоди и вирус 2 ҳафта. дар видео гуфтем ки метавонад то 1 ҳафтара боша. Аналози тасдиқ кардан ки на самом деле санҷида баромадан 2 ҳафта метавонад бикашад. бародар шумо тасаввур кунед ки одам гирифтори ҳамин вирус мешавад 14-15 рӯз пас, яъне ним моҳ пас баъд у одам аз симптомош меброяд. яъне ки ӯ ай сканера мегзара, ӯ ай ҳамаи чӣ мегзара, ӯра ҳеҷ кас намефаҳмад. вақте ки уже намоён шид, а баъдан зидди ӯ ягон кор карда намешавад. уже вирус покиза инкубатсиони периодаш мегзара. ва албатта ҳам гуфтан намонад ки асобина хатар дора барои одамое ки иммунитетшон хела слабия, барои пиронсоло, барои одамое ки мисол агар гирифтори ягон касали дига бошанд, организмшон слаб боша, ода хела хатари вазминтар дора, чем дига одамои солимтар. ва ҳамин хел байни одамои касалшидагӣ 2 кӯдак ҳам ҳаст, ай 15 сола поён. аз одамои бемор шидагӣ 80% аз 60 сола болоанд ва ҳар як кадоми и мушкили бо саломатишон доранд. ва бародаро бисёриҳо дар бораи хариду фурӯш бо Хитой савол метан. озимадам як бародар нависонда ки мо ай Хитой дору заказ кардем чӣ кор мешавад. бародаро рисковат накунен именно барои дору темболи. барои посилкаҳо ма фақат официалниша мегӯм ки гуфтестанд ки и вирус дар чизи мурда наметавонад бисёр беста, яъне ки мисол дар ягон ашё долга зиндагӣ кардан наметавонад. максимум 1 рӯз 2 рӯз беста уже мембара. мисол то посилка шумо ай Хитой ба Тоҷикистон ё ки ба Россияра мерава ки ай байн моҳош мегзара, ӯ албатта ки вирус дар ӯ мембара меган. но ма чӣ гуфтанем? всё равно рисковат накунем. ҳасобина дору пору нахарин аю тараф. хиди ваксина бародаро то ҳозира вуҷуд надора, яъне ки антивирус ба ҳами барои одамое ки бигиранд ҷошта саҳатчон кунанд. не ки медикои китайц аллакай 30 намуди дору ёфтанд ки метавонад ёрдам бата камеам бошад одамое ки гирифтори ҳами беморианд. ҳамаи исследованиёе ки Хитой мегзарона, Роспотребнадзори Россия ҳамаи маълумотро ҷамъ кардааст барои роҳи личенӣ кардан аз ҳами беморӣ ки ин роҳа пешниҳод мекунад ба наздикии Россия, яъне ки ҳам хел план доранд. ва бародаро тамошо мекунем видеои бародареро ки донишҷӯай дар Хитой ва ӯ гап мезанад дар ин бора. бародар медонам ин видеота дар канали ма партофти ссилкаша ма пешниҳод кардам бародарода. источники каналтам мондагӣ, мисол бо ягон хай жалоб палаб накунед. чӣ хеле ки мо медонем да гап дар ин вақт гап дар бораи видео намерава, гап дар бораи ҳаме ки чӣ қадар метавонанд одамо бо хабар бошанд ай маълумот. хай бародаро дар паноҳи худо бошед, маълумотҳои навшид ҳатман хабардор мешин. салом дӯстон, имрӯз 24 январ соли 2020 дар Хитой яъне эпидемия рафта истодааст. дар кӯча ягон касро намебинем. касали сахт омодагӣ аст, бисёр хатарнок аст. аллакай имрӯз 25 нафар ҳалок гардиданд дар давоми як ҳафта. аз ҳамин ҷо ҳар рӯз мегузарам, одам пур аст. вақте ки карантин эълон кардан, ягон кас аз ҷо намегузарад, ҳама дар хона, яъне ки биромадан ман аст. дар кӯча биромадан гаштан ман аст. ягон касро намебинед. саҳарӣ ба мо сообщение омад, дар телефонҳои мо сообщение омад ки ба шаҳри Вухан рафтан ман аст. яъне ки дар он ҷо ҳозир военни службаи тамоми қишунҳои ҳамин ҳарбӣ тамоми Хитой кор бурда истодаанд. яъне ки рафтан ман аст, яъне биромадан аз ҳамон шаҳр ман аст. ман дар шаҳри Янҷов хонда истодаам. яъне ки ин шаҳр аз шаҳри Вухан яъне 500 километр дуртар аст. ин касалӣ дар он ҷо рух додааст. ҳоло дар тамоми минтақаи Хитой яъне ки карантин эълон кардаанд. карантин яъне ки худро эҳтиёт кунад, 40 рӯз кор намешавад дар тамоми Хитой. ҳама бояд ҳаминро истифода барад, то ки касалӣ нагузарад. ин касалӣ бисёриҳо фикр мекунанд ки ин касалӣ дар тамоми Хитой аст. не дӯстон, аслан дар шаҳри Вухан рӯй додааст. яъне хурдтарин як бозорчаи Вухан пайдо шудааст, ҳоло давом дорад. Шанхай, Гуанчжоу, Гуандон, Хэбэй гуфтагӣ шаҳрҳо шуда ин касалӣ рафта истодааст. дар шаҳри мо ҳоли омодагиш не. ба ҳар ҳол мо инро ба эҳтиётӣ ба дар карда гаштем. дӯстон саломат ва хонобод бошед.
донишёне ки дар хитои таҳсил доред худро эҳтиёт кунед, ҳаминро истифода бурда гардед то ки касалӣ нагузарад. саломат ва хонобод бошед дӯстон.